салому дуруди бепоён ба бинандаи азиз ва подписчикои канали мо ина хушбахтона шукри бепоён ба аллоҳи пок ба ватани азизамон тоҷикистон расидем. Айни ҳол дар деҳа дар ҳавлин қарор дорам ва аз боду ҳавои тозаи тоҷикистон нафас мекашам ва дар боғи худамон қарор дорам ва айни ҳол аз гелос хоб мечинам, аз худи шохи дарахт меваро тановул мекунам ва баъзе наворҳо мо дар бораи Ҳиндустон гирифтем, барои шумо манзур кардем. Албатта имкон надорад ки дар муддате ки мо дар он ҷо қарор доштем ба тамоми он ёдгориҳои таърихӣ, он маълумотое ки дар бораи тоҷикон аст, дар бораи шахсоне ки аз мовару ҳунар ба Ҳиндустон иҷроят кардан ва дар он ҷо дар равнақу ривоҷ ёфтани фарҳанг ва тамаддуни Ҳиндустон нақши бориз доштанд, мо натавонистем ки ҳамагиро барои шумо манзур кунем, лекин то ҳадди имкон тавонистем ки баъзе наворҳо барои шумо манзур намоем. Яъне дар баробари он ки мо хоб дигар корҳоямон, дигар масъулиятҳое ки бардошта доштем дар он ҷо кӯшиш кардем ки аз он чи ки мо дидем ва имкон доштем ки бинем барои шуморам манзур намоем. Тоҷикистон дигар аст, албатта ватан дигар аст, Тоҷикистон дигар аст. Бо ҳамаи ин тозагӣ ва зебогӣ, ҳавои тоза ки мо нафас мекашем, душанбе ва ҷумҳурии Тоҷикистон бо шаҳри Делӣ ва ҷумҳурии Ҳиндустон қиёснопазир аст, чунки он зебогӣ ки дар мо ҳаст, он ҳавои тоза ки дар мо ҳаст, ҳавои мӯътадил, 4 фасли сол албатта дар он ҷо нест. Ва хуб худи шаҳри Делӣ ҳам қадим, ҳам шаҳри нави он воқеан шаҳри чиркин аст ва албатта бадбӯй аст ва аз ахирҳои моҳи апрел ва аввалҳои моҳи май дар он ҷо дигар барои сайёҳон, барои туристон дигар зиндагӣ кардан ва дар он ҷо будан ғайриимкон аст, чунки ҳаво бениҳоят гарм мешавад, аз 41 градус ё ин ки 41 дараҷа боло мешавад, ҳавои бадбӯ ё ин ки бадбӯӣ зиёд мешавад ва бо ҳама он аҳолие ки дар он ҷо ҳаст дигар хуб тоқати зиндагӣ кардан дар он ҷо барои хориҷиҳо номумкин мешавад. Онҳое ки мехоҳанд ки ба Ҳиндустон раванд бояд зимистон раванд ва дар моҳҳои апрел ба ватани худ баргарданд. Албатта сафарҳои мо идома дорад ва мо ба дигар кишварҳо низ тасмим дорем ки сафар намоем ва аз дида ва шунидаҳоямон барои шумо низ таърихи канали хеш навор омода намоем ва ба шумо манзур гардонем. Дар мавриди худи Ҳиндустон ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мо ин сафари мо анҷомёфта нест. Мо тасмим дорем ки муҷаддадан аз шаҳри Деҳлӣ ва дигар шаҳрҳои Ҳиндустон ё ин ки штатҳои он, иёлотҳои он дидан намоем ва
дар ҷустуҷӯи тоҷикони гумном дар ин шаҳр бошем. чунончи ки ман вақте дар худи шаҳри деҳлӣ будам, дар он ҷо 42 мақбара пайдо кардам ва 42 мақбарае ки ҳанафи мазҳаб ҳастанд ва дар тариқати нақшбандия ҳастанд. онҳое ки маъруф ҳастанд, машҳур ҳастанд ва дар сатҳи ҷаҳонӣ қарор доранд, дар бораи тарҷумаи ҳоли онҳо, дар бораи асарҳои онҳо маълумотҳо дар худи интернет мавҷуд ҳаст. ва албатта аз ҳамаи ин 42 нафар танҳо ман тавонистам як нафари онро ки шоҳ валиуллои деҳлавӣ аст пайдо намоям ва ба шумо манзур намоям, ки барои боқиро манзур кардан ба шумо мо имкон пайдо карда натавонистем. дар сафари ояндаи хеш ки тӯлонитар хоҳад буд, ҳамаи инҳоро барои шумо манзур хоҳем кард ва баъзе маълумотҳои дигар низ дар бораи тоҷикони худи ҳиндустон низ пайдо кардем, ки онҳоро ҳам кӯшиш мекунем ки пайдо намоем ва барои шумо манзур гардонем. хуб, ин дарахтони анор ки шумо мебинед хушк шуда ҳастанд. ҳамин зимистони сахте ки сардии сахте ки шуд, дар ҳамин сардии зимистон инҳоро сармо бурд ва хушк шуданд. ман дар ин ҷо навори соли гузашта ки ҳангоми гул кардани ин дарахтони анор гирифта будам, барои шумо манзур мекунам ки чӣ гуна буданд ва айни ҳол чӣ гуна шудаанд. хуб, бинандаи азиз, падруд то наворҳои оянда.